ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. топови ҷангуари вазни 61 килограмми UFC Шон Омели фикрҳои худро оиди муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра баён кард. рости гап ман муҳорибаҳои исламро кам тамошо кардагиём. аниқтараш якчанд муҳорибаҳои охири ӯро тамошо кардагиём ва гуфтаним ки ин ҳайратовар аст ки дар гирду атрофи ӯ чунин хайпи калон аст, танҳо ба хотире ки Ҳабиб мегӯяд ки ӯ чӣ қадар ҷангуари сахт аст. аён аст ки ӯ дар якчанд муҳорибаҳои охирони хуб баромад кардааст, аммо ҳама ин хайп дар гирду атрофи ӯ на аз ҳисоби баромадҳояш аст, балки ӯро Ҳабиб беҳтарин дар ҷаҳон мешуморад. ман мехоҳам ки Чарлз Оливейра вазифаи худро ба анҷом расонад ва дар ин муҳориба ғолиб шавад, гуфтааст Омели. дӯстон, ба фикри шахсии шумо хайпи дар гирду атроф будаи Ислам Махачев натиҷаи баромадҳояш аст ё ин ки Ҳабиб Нурмагомедов? метавонед фикротонро дар комментария нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. топови ҷангуари вазни сабук Дастин Порье оиди муҳорибааш зидди Майкл Чендлер фикрҳояшро баён кард. ман мехостам ки бо ӯ муҳорибаи 5 раунда гузаронам. ман муҳорибаҳои 5 раундаро дӯст медорам. баъди муҳорибаи 5 раунда ман худро беҳтарин ҷангуар ҳис мекунам. Чендлер чемпиони пешинаи Беллатор аст. ӯ яке аз беҳтарин ҷангуарони вазни сабуки ҷаҳон аст. барои ҳамин маро муҳориба бо рақиби хеле ва хеле сахт интизор аст. агар ки мо муҳорибаи солро ташкил кардан хоҳем, пас бояд ки ҳамаи қувваи худро дар октагон монем ва ба якдигар зарари хеле зиёд расонем. ман мехоҳам ки тоза ва яктарафа ғолиб шавам. ин беҳтарин натиҷа барои ман мешавад, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Дастин Порье ва Майкл Чендлер рӯзи 13 ноябр дар турнири UFC 281 баргузор мегардад ва сеюм муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. муҳорибаи асосии турнир UFC 281 боша ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Алекс Перейра хоҳад шуд. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо боварӣ дорад ки Пауло Коста барои Ҳамзат Чимаев рақиби вазнин хоҳад шуд. шахсан ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи вазнин барои Ҳамзат мешавад. Пауло Коста гӯштингирҳои сатҳи ҷаҳониро шикаст додааст. ӯ текдаунҳои онҳоро манъ карда тавонист. ҳатто Йоэл Ромеро ӯро ба замин афтонда натавонист. байни гӯштинги Йоэл Ромеро ва Ҳамзат Чимаев фарқияти хеле калон аст. дар ин муҳориба ман ба ғалабаи Коста боварӣ дорам. барои чӣ? барои оне ки ман фикр мекунам ки Коста гӯштинги Ҳамзатро бекор карда метавонад ва Коста дар UFC аз Ҳамзат дида таҷрибаи калонтар дорад, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунам ки Пауло Коста ба UFC ҳамчун ҷангуари бебохт омад ва айни замон ҳамагӣ ду бохт дорад. якум бохти ӯ дар муҳориба зидди Адесаня бо тариқи нокаути техникӣ рух дода буд ки Коста ба ин муҳориба маст баромада буд. яъне пеш аз муҳориба баромадан, пеш аз муҳорибаи унвонӣ шароб нӯшида ба муҳориба баромада буд. дуюм мағлубияти ӯ боша дар муҳориба зидди Марвин Витори дар муҳорибаи хеле наздик бо қарори доваро рух дода буд. ба фикри шумо дӯстон, Коста Ҳамзатро манъ карда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. шахсан ман фикр мекунам ки агар Ҳамзат ба муҳориба баромада дарҳол ба гӯштин гузара, пас ғолиб шуда метавонад. аммо агар ки ба монанди муҳориба зидди Гилберт Бёрнс ҷанга, пас Коста метавонад ки Ҳамзатро ба нокаут равон кунад, чунки зарбаҳои Коста аз зарбаҳои Бёрнс дида сахттар аст ва Гилберт қариб буд ки Ҳамзатро ба нокаут рой кунад. дар як лаҳза Гилберт Бёрнс Ҳамзатро ба нокдаун равон карда буд, аммо Ҳамзат зуд ба худ омад. лекин агар ки зарбаи Коста ба Ҳамзат раса, пас шояд ки Ҳамзат ба худ омада натонад. аммо ба ҳар ҳол дӯстон, ман фикр мекунам ки Ҳамзат Костаро шикаст дода метавонад, агар ки аз оғози муҳориба гӯштинги худро истифода барад. шумо бошад дӯстон фикрҳои худтонро оиди ин муҳориба дар комментария нависен. дар канали мо ҳатман обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.